Бачаи дарвозӣ, наку бо ман бозӣ, бара бобатам бугӯ, очамак нарозӣ. Бачаи Данғара ба бачаи дарвозӣ табдил ёфт. Суруди Айёра хондем, ки машҳур шуд, пушаймон шудам. Ба танқид шумо чӣ гуна назар мекунед? Ҷазб гирифтам, рақс кунам. Охир да суруд тамом шавад, ҳам сарамро хам мекунам, сими микрофон дар вай тарафи саҳна ғалтидагӣ. Рақсидан ё сароидан? В первую очередь ужин. Агар сароянда намешудед, кӣ мешудед? Мо замоне кардам. Плюшевая мишка. Хирсаки зинда. Ба ҳамроҳи Қадам Қурбонов як суруд мехонанд. хуб хуб Ино мега, ки наку ҳама мебинанд. Мара ҳама вақт гӯш карда истам. Тӯҳфаи дӯстдоштаи шумо кадом аст? Як дил мегам, буру, буру, як дилам мега, нару, нару, тоқат надорад дилам бе ту, бе ту чӣ кунам?